ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломати хубай тамошобинон, нигоҳ кунед чӣ хел новинкаи фасон омадай. 300 сомон глянцевый ипек беҳад нархша хушрӯ кардагиян. Мана дар хотир дошта бошен. Бо ино кондитсионер ипекай ина сабу как мепӯшен, бечи хол мешава пӯшида. Ранги сиёҳ бисёр мепурсад. Ина сиёҳ ҳамаи глянц омадагай, ҳам аз анами модель кондитсионер ипек номаш кунем. Мана чтобы шумо фаҳмед кадомаш чӣ хелай. Ина духтарако марҳамат як либосаш 300 сомон шидагай. Ино наврои пеш агар даги бошем 500 сом буд ва 400 сом шид, ҳозир боша акция кати 300 сомони. Касе ки бо опт мегира, оптумуш бо арзонтар меша, ҳамин намудоша. Ана баъд бо дигар намуда нишон метам. Ина закиярам бисёр мепурсан. Мана закияша бинем бо чӣ хел хушрӯ. Мана ира светкашам фасоная. Ассалому алейкум занҳои азиз. Ман Ситора Юсупова аз закреплёни бриллиантиви директори ширкати Фаберлик ҳамаи шумо занҳоро ба кор ба командаи худам даъват мекунам. Барои шумо чунин тӯҳфаҳои қиматбаҳо харидорӣ кардаам. Барои он нафароне ки ба унвони директорӣ мерасанд, ангуштарини тилло тӯҳфа мекунам. бинед чӣ хеле зебо. Барои он нафароне ки ба унвони серебрини директорӣ мерасанд, дастмонаи тилло тӯҳфа мекунам. Барои он нафароне ки бриллиантиви директори ширкати Фаберлик мешаванд дар командаи ман, набори бриллиантви тӯҳфа мекунам. инҷо клончик ва гӯшвори бриллиантдор ҳаст ки ҳамроҳи худ документ дорад, яъне паспорт дорад. барои он нафароне ки нав корро оғоз мекунанд, чунин тӯҳфаҳои лозима барои хона мондагием. марҳамат, дар ватсап барои кор нависед, муфассалтар маълумот гиред. Манаи каптакшам, анаи рангшам, нигоҳ кунед гилои беҳтарин омадагай, ай анами глянцеви ипеко. тамошобинони азиз, кадомаш дар корай скриншот карда партоен, мо доставка мекунем. Фақат доставка кати кор мекунем. Анаи рангам бисёр хушрӯваи нозукай духтаракода бисёр мегиранд. Мана бинед чӣ хел фасон сангошам ҳам хел хамелеон задагӣ, гили новинка. қолаби навай. Ана баъдан ана иноша бинем бо духтарам қасабуки хушрӯе ҳаст ки ай пеш ранги ми материалои қимати 1000 чанд мая ина ҳоҷиёна ҳастай. касоне ки ҳоҷиёна мепурсанд, мана ҳоҷиёнаам ҳастай. инчунин духтарако инаи новинкаяй и хамелеон глянцеви пега ира бинен ранг мезана хамелеон беҳад фасонак комбах боре битова. ана баъд сиёҳ гуфта биден, ай и омадагиай сиёҳ. инчунин духтарако акция рафтистай дар анаи намудо. ино ҷои шиди 300 сомон. мана нигоҳ кунед. обтоби дона ҳамин намудоша ҷои шидиш 300 сомон. гулоша бинен аҷ ҷои ботай. иш бо кондитсионер ипекай. мана санга бинед чӣ хушрӯ задагай. кадомаш дар кор мешавад дастафши ки мо занакай духтарако баҳа зур метонен ки суратча гирифта партоен, мо шумода доставка кунед. ира бинед оқиқа хушрӯ. мана ҳамаш фасон, ҳамаш рангои аҷоибот. як либосша дар назар дорум. 300 сомон кадомаша мегирен, як либосаш. нархи як либосшай. манаям беҳад хушрӯваи бори новинка. у тарафшам оз нишон тиём. аз ин тараф ҳам ҳастай чанд намуди дига аз духтарако шумода нишон метиём. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. мана бинен сафедаш ҳаст. мана сери и ранг, мана ин ранг сабукаки хушрӯ, инчунин ҳоҷиёна. хулас ҳамаш борои новинкаи фасонай. баъд ана и ранг аста, мана и ранг астай. ина духтарако кадомаш ки дар кор мешава, фақат скриншот карда равон кунен. ма шумода боқимондаша фаҳмонам. бо ҳамин навори имзои мо ҷамъ баст мешавад. хайр, саломат бошед.